تنها کنیسه یهودیان در تاجیکستان ҳамеша омодаи қабули намозгузорон است. ولی 6 سال می شود که در اینجا مراسم های دائمی دینی برگزار نمی شوند. در سراسری تاجیکستان کمی بیشتر از 50 узви ҷомеаи яҳудиён боқӣ монда است و аксари онҳо калонсол ҳастанд. در روز استراحت شنبات که شنبه ها می باشد در کنیسه تخمینا 10 نفر جمع می شود. این شمار برای تشکیل نماز ҷомеаи яҳудиён کفایت می کند. خاخام آخرین کنیسه سال 2012 به اسرائیل مهاجرت کرد. آنهایی که باقی ماندند به خاطر درست ندانستن زبان عبری در خواندن نماز مشکلی میکشند. کنیسه و یا سینگوگای یهودیان پس از تخریب شدنش در کنار سابق بازار برکت شهر دوشنبه سال 2009 دوباره برپا شد و مرمت دیگر کرد. ماهی مارت آن سال صاحبکار و رهبر اوریون بانک حسن اسدالله زاده یک خانه محتشم خود را به ҷомеаи яҳудиёни душанбе тӯҳфа кард. намозҳои ҷамъӣ дар ин каниса гоҳҳо ба ҳангоми ташрифи меҳмонҳо аз исроил барпо мешаванд. дар навбати аввал меҳмонҳо ба инҷо омада баъдан ба қабристон мераванд. рафта қабри дигарҳоро ҳам зиёрат мекунанд. яъқуб матаев мегӯяд ки вазифаи худро на танҳо дар ҳифзи моликият ва нигоҳубини каниса мебинад, балки инчунин масъули тақсими кӯмаки хайрия ба яҳудиҳои боқимонда дар тоҷикистон аст. бунёди яҳудиҳои бухоро ки дар иёлоти муттаҳидаи амрико амал мекунад дар ҳаққи ҳамқавмонаш дар тоҷикистон ғамхорӣ зоҳир мекунад. яъқуб ба канискор ва корманди қабристон маош медиҳад. барнома вашева яке аз охирин занони яҳудии бухороӣ дар тоҷикистон аст. ӯ ба каниса барои гирифтани кӯмаки хайрияи ҳармоҳа меравад. ин кӯмак чизе бештар аз $10 аст. барнома вашева ёд дорад ки то солҳои 90 дар тоҷикистон беш аз 10,000 яҳудӣ зиндагӣ мекард ва авлоди бахши аъзами онҳо ки ҳамчун яҳудиҳои бухороӣ маъруфанд аз замони амуроти бухоро сокини қаламравҳои имрӯзаи тоҷикистону ӯзбекистон буданд. ин зан хуб ёд дорад ки ҳар ид дар назди канисаи яҳудиҳо 10 нафар ҷамъ мешуд. дастгириву кӯмаки ҳамдигар як бахши муҳими ин ҷамъомадҳо буд. Нет поддержки то, что у нас нет общения. дастгирӣ аз он ҷиҳат нест ки мо бо ҳам муошират намекунем. рости гап ҷашни муштарак ҳам барпо намешавад. бисёр мехостам ки идҳои муштарак барпо кунем, вале намешавад. синни ҳама ба ҷой расидааст. бисёриҳо маризанд. хулоса ҳар кас як баҳонаи худро дорад. У каждого каждые причины. вале бо ин вуҷуд ки дар тоҷикистон шумури яҳудиён хеле кам аст, қабристони яҳудӣ дар душанбе ҳамеша тозаву озода нигаҳдорӣ мешавад. барои таъмини тозагӣ ва нигоҳубини қабрҳо чанд нафар махсус вазифадор карда шуданд. ино мебиянд меҳмоно ҳамҷада вай мекунанд, мо да кор метиҳам, мо кора вай тахт мекунем, худомо ва видеокада равон мекунем. ба гуфтаи юсуф меҳмонҳои яҳудӣ ҳатман барои зиёрати қабри гузаштагонашон меоянд. яҳудиҳо аз қадим сокини ин қаламраҳ буданд ва дар замони тоҷикистони шӯравӣ барои рушди илму тиб, фарҳанг, синамову театр саҳми зиёд гузоштанд. филмҳои сохтаи Борис Кимиёгаров на танҳо ифтихори тоҷикфилм, балки иттиҳоди шӯравӣ мебошанд ва имрӯз ҳам бахши аз фонди тиллоии синамои ҷаҳон маҳсуб меёбанд. овозхони маъруф Шоиста Муллоҷонова садои нотакрор дошт, Малика Қаландарова бо рақсҳои зебояш маъруф шуд. бисёр сокинони тоҷикистон ҳамсояҳои яҳудии худро имрӯз ҳам ёд мекунанд ва мегӯянд ки мардуми бисёр ҳунарманд буданд. ҳукумати шӯравӣ солҳои 70 ба яҳудиҳо иҷозати расмии муҳоҷират ба ватани таърихии худро дод ва бисёриҳо баъди ин ба исроил муроҷиат карданд, вале яҳудиҳои тоҷикистон бештар дар остонаи ҷанги шаҳрвандӣ дар солҳои 90 рафтанд. майя Дзуцева, духтари журналисти маъруфи шӯравӣ Галина Дзуцева ҳам дар оғози солҳои ҷанг аз тоҷикистон берун рафт, вале баъди 16 сол дубора ба назди модараш баргашт. ӯ ҳоло омӯзгори мусиқӣ аст. ман дар ҳамин ҷо таваллуд шудам, таҳсил кардам. қиссаҳои зиёде пушти сар шуд, вале билохира ман ба ин ҷо баргаштам. ман як душанбегии асил ҳастам. мутаассифона ҳанӯз забони тоҷикиро ба дараҷаи хуб намедонам, вале ман шаҳрамонро бисёр дӯст медорам ва ин кишварро ҳам.
майя ҳамроҳ бо писараш валентин ба душанбе баргашт. ин писари ҷавон дар оғоз мушкилӣ мекашид. на русӣ ва на тоҷикиро намедонист. ҳоло ҳам чандон кори доимӣ надорад. гоҳо аз ҳисоби таъмири компютер, васоили техникӣ ва ё таъмири шабакаҳо пул ба даст меорад. валентин ба исроил баргаштанӣ нест. тоҷикистонро дӯст медорад. ҳанӯз дар ин ҷо рафиқи зиёд надорад. аз ин хотир бештари вақташ дар интернет мегузарад ва ё бо намозхонӣ. вале худи майя зудсева серкор аст. ӯ аз мусиқӣ дарс медиҳаду баробар бо ин як фаъоли ҷамъиятӣ аст. майя раҳбарии ҷомеаи хурди яҳудиҳоро ба дӯш дорад. ин созмон пули зиёд надорад, маъракаҳои калон барпо карда наметавонад, вале шогирдони майя зудсева ва дигар аъзои фаъоли созмон таронаҳо ба забонҳои хориҷиро аз худ ва дар консертҳо баромад мекунанд. таронаҳои яҳудӣ ҳам дар эҷодиёти онҳо зиёд аст. талош мекунам ба донишомӯзони оилаҳои камбизоат кӯмак кунам. онҳо бисёр боистеъдод ҳастанд. бархе садои хуб доранд, дигарҳо асбобҳои мусиқиро хуб менамозанд. агар медидед ки бачаҳои мо таронаи маъруфи ҳава нагиларо чӣ хел иҷро мекунанд. меҳмонҳо ба ҳунарнамоии бачаҳо чунон қарсак заданд ки ҳайрон мешавед. қарсак мезаданду пойкӯбӣ мекарданд. таронаро бори дигар иҷро кардем. дар миёни дӯстони исроилии майя тоҷикистониҳои собиқ зиёданд ва ӯ мегӯяд ки бисёри онҳо ки аллакай бознишаста ҳастанд иқрор мешаванд ки тоҷикистонро ёд мекунанд. бисёриҳо дар хонаҳояшон дар исроил наққошӣ ва осори дигари ҳунарии тоҷикиро нигоҳ медоранд. мордиҳай кимёгаров 30 сол аст ки дар исроил ба сар мебарад ва ҳоло ҳам бидуни мушкил ва лакнат ба тоҷикӣ суҳбат мекунад. дар ин кишвар тарабхонае бо ғизоҳои тоҷикӣ боз кардааст. кимёгаров дар исроил таърихчаи яҳудиҳои бухоро ва бахусус онҳоеро ки аз тоҷикистон дар ин кишвар муҳоҷират карданд нигоҳ медорад. осорхона 21 000 экспонат аз таърихи тоҷикистон ва мардуми осиёи марказӣ нақл мекунад. мо 48 намоишгоҳ барпо кардем, аз ҷумла якеаш дар кнесет парлумони исроил баргузор шуд. дар миёни ин экспонатҳо либос, пояфзол, кӯлоҳ, маводи рӯзгор, наққошии рассомони маъруфи тоҷик ва асбобҳои мусиқӣ дида мешаванд. ҳамаи инро дар як суҳбат гуфта намешавад. садои дили мо як мезанад. забони модарии мо тоҷикӣ. мо аз тоҷикистон меҳмондорӣ. мо мехоҳем ки тоҷикон ҳамшаҳриҳои мо тез биён замини поки изроил ба ки мо як ҷо ҳаминҷа ба фохӯрем, рӯзҳои некӣ ҳардигар ба омада хурсандӣ кунем, хизмат кунем. майя зудсева ҳам дар суҳбат бо яҳудиҳои тоҷикистон ҳамеша ташвиқ мекунад ки ба ин кишвар баргарданд. чаро? шояд ба он хотир ки дар ин кишвар ҳам фарҳанги яҳудӣ фаромӯш нашавад.